журналистикаи варзишӣ ба яке аз намоёнтарин ва фаъолтарин қисмати журналистика табдил ёфта, сафи журналистони касбии варзишӣ рӯз аз рӯз меафзояд. Дар Тоҷикистон низ ин қисмати журналистика дар ҳоли рушд асту марҳила ба марҳила сайқал ёфта истодааст. Нахустин ва ягона нашрияи варзишӣ дар Тоҷикистон соли 2001 бо номи «Варзиш спорт» таъсис ёфтааст, ки бо забонҳои тоҷикӣ ва русӣ мавод чоп мекунад. ҳамчунин дар қатори ин рӯзнома дигар нашрияҳои расмӣ ва хусусие ҳастанд, ки як саҳифа ва ё калонкаеро ба ҳамин ришта бахшидаанд. Журналистони муваффақ Алексей Корчагин, Сайфиддин Қараев, Фарҳод Ҷабборов, Мақсудҷон Иброҳимов ва дигарон пайваста хабару гузоришҳои соҳаи варзишро чоп менамоянд. рушди минбаъдаи соҳа ба инкишофи техникаи олами фановарӣ бастагӣ дорад. чун нахуст радио ихтироъ шуду он ҷузъи ҳар як хонавода гардид, гузоришҳо ва хабарҳои варзишӣ тариқи радио садо медоданд. айни замон барномаҳои вижа дар ҳар як радио мавҷуд аст. тӯли чанд соли охир ин қабил барномаҳо зиёд гардиданд, яъне ин аз он шаҳодат медиҳад, ки талабот ба иттилооти варзишӣ зиёд гардидааст. варзишӣ ин соатро аз радиои ховар шунидед. мо варзишгаро даъват мекунем ки вақте ки мо аз мусобиқаҳои байналмилалӣ ба ватан бармегардем, бо як дили гулдаста моро пешвоз мегиранд, баъди чанд лаҳза мо аз пеши бинандаву шунаванда дур мешавем. Яъне бо як варзишгари мо барӯ ба фаромӯшӣ аз ҳамон хотир шориҳон, рӯзноманигорони варзиш бисёртар ҳамон варзишгаро бидонанд ва дар бораш мусоҳиба кунанд, дар бораш барномаи мукаммал кунанд, ки шунавандаву бинанда аз ӯ як чиз гирифта тонад. дар солҳои аввали фаъолияти телевизиони тоҷик гузоришҳои варзишӣ аз мусобиқаҳои бошукӯҳи Республикаи Советии Социалистии Тоҷикистон аз шаҳри Сталинобод ҳозира Душанбе рӯи экран мебаромад. он вақтҳо гузоришҳои варзишӣ танҳо тавассути барномаи иттилооти ахбор дар жанри гузориш ё худ репортаж манзури бинандагон мешуд. гузоришҳо аз вохӯриҳои дастаҳои иштирокчии чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол, спартакиадаи халқҳои Иттиҳоди ҷумҳуриҳои шӯравии социалистӣ, мусобиқаи тӯби чармин байни мактабҳои футболи Тоҷикистони Советӣ ба бинандагон пешкаш мешуданд. баъди ба даст овардани истиқлолият раванди фаъолияти журналистони соҳа тағйир ёфт. на танҳо бозии дастаи Помир, балки дигар мусобиқаҳо низ ба эфир мебаромаданд. шахсиятҳои шинохта Борис-Ком, Неъматулло Мирсаидов, Раҳматшоҳ Обидов, Алоуддин Буриев, Назрулло Латипов ва дигарон асосан намоишҳои варзиширо омода мекарданду бозиҳои футболро шарҳ медоданд. вале он замон барои як хабарнигор фаъолият бурдан дар самти варзиш чандон кори осон набуд. дар тамоми рӯзномаҳое ки чоп мешуданд ҳамон замона, яъне бахши варзишӣ дошт. ҳатмӣ хабарҳои ҳаррӯзара, яъне одамо то соатҳои 2 шаб интизори радиои Тоҷикистон мешуданд, ки кай натиҷаи бозии Помир Душанбе масалан бо Спартак метиҳад ё бо Локомотив метиҳад, бо дигар дастае ки он замона дар дигар шаҳрҳо дар сафар дастаи мо бозӣ мекард. ва ин як бовар кунед, ҳарчанд ман ки имрӯз мебинам ин қадар майдонҳо, ин қадар шароити имрӯз давлат ҳукумат кардааст, ин набуд. мо як майдон доштем, вале ҳама ба футбол меомаданд, ба тамошои футбол меомаданд. имрӯз фақат дар шаҳри Душанбе беш аз 200 майдончаҳои хурду бузург сохта шуданд, ки агар имрӯз мо мураббӣ дошта бошем, мо на ин ки ба ин масалан ҷумҳуриҳои Қирғизистон, намедонам Ӯзбекистон, дигаро мо бояд ки мисли Бразилия аллакай бозӣ кунем, чунки ҳатто дар Бразилия ин қадар майдони футбол вуҷуд надорад, ки имрӯз ҳукумати шаҳри Душанбе сохтааст. бо тақозои замон, бо дар назардошти инкишофи техникаву технология, оммавӣ шудани интернет, формати журналистикаи варзишӣ низ куллан тағйир ёфт. фазои иттилоотии Тоҷикистон ниёз ба як воситаи электронии ахборе дошт, ки пурра ба соҳаи варзиш равона гардида бошад. маҳз ба хотири ҳамин ва тарғиби тарзи ҳаёти солиму инъикоси чорабиниҳои варзишии дохил ва хориҷи кишвар, ҳукумати кишвар қарори таъсиси як шабакаи варзишии телевизиони варзишро баровард, ки он 1 марти соли 2016 пурра ба фаъолият оғоз кард. бо вуҷуди камбудиҳои соҳа, телевизиони варзиш тавонист мавқеи худро дар фазои иттилоотии мамлакат пайдо намуда таҳаввулоти бузургеро ба миён оварад. тӯли 5 соли фаъолият ин даргоҳ чандин журналистони варзишии касбиро тарбия карду тарбия дорад. муассисаи давлатии телевизиони варзиш зимни дарёфти истеъдодҳо такя ба ҳамон
ҳунару истеъдод менамоем. Яъне ки агар корманд ё мутахассис ҳаваси кор ва фаҳмиши хуби соҳаро доро бошад, пас мо кӯшиш намуда истодаем бо онҳо шартномаи ҳамкориро баромонем. дар ин ҷода танҳо 10% кормандони айнан фаъолият намуда истодаи муассисаи давлатии телевизиони варзиш дорои дипломи соҳавӣ мебошанд. аз шумораи умумии кормандон 70% кормандон ин ҷавонони лаёқатманди то синни 35 сола мебошанд, ки мо такя ба ҳунару истеъдоди онҳо намуда истодаем ва пайваста кӯшиш намуда истодаем дар таҷрибаи корӣ, дар фаъолияти корӣ он ҳунару истеъдоди доштаи онҳоро сайхал диҳем ва аз онҳо як мутахассиси хуби соҳаи рӯзноманигории варзишӣ созем гӯем. яке аз рисолатҳои асосии журналистони варзишӣ ин саривақт огоҳ намудани аудитория бо иттилоот мебошад. дар варзиш оҷилият унсури асосӣ ба ҳисоб меравад. таи солҳои охир федератсияҳои варзишӣ, созмон ва кумитаҳои марбута ҳамқадами замон гардида сомонаҳои интернетӣ худро боз карданду журналистони соҳаро ба кор даъват намуданд. хабару гузоришҳо пайваста дар сомонаҳо тариқи график, садо ва навор дарҷ мегарданд, ки ин ҳамчунин аз рушди журналистикаи варзишӣ ва чандрасонаӣ дарак медиҳад. ҳоло тамошобин ё роғиби варзиш аз иттилоот танқисӣ намекашад, зеро фаъолияти ин ҳама воситаҳои ахбори омма метавонад талаботи онҳоро қонеъ гардонад. имрӯз журналистони варзишии кишвар рисолати асосии худро, ки тарғиби забони модарӣ тоҷикӣ аст, назди миллату ватан самимона иҷро доранд. таъсис ёфтани телевизионҳои варзишӣ, зиёд шудани шабакаҳои интернетӣ, ки доир ба варзиш иттилоъ медиҳанд, ба шаҳрвандон имконият дод, ки аз чорабиниҳои варзишӣ чӣ байналмилалӣ, чӣ дохилӣ огоҳӣ пайдо кунанд. худи ман агар аз хабарҳои иттилоотӣ нав гирифтанӣ бошам, аз сомонаҳои интернетӣ, агентиҳои иттилоотии Тоҷикистон, шабакаҳои телевизионии Тоҷикистон, ки ба варзиш тааллуқ доранд, истифода мекунам. бо дар назардошти фаъолияти назарраси журналистикаи варзишӣ 2 июли соли 1924 дар шаҳри Парижи, Фаронса, Ассотсиатсияи байналмилалии матбуоти варзишӣ таъсис дода шуд ва соли 1995 инҷониб ин сана ҳамчун рӯзи ҷаҳонии журналистони варзиш таҷлил карда мешавад. Тоҷикистон низ дар қатори 160 давлати дунё узви ин созмон буда, имрӯз рӯзи ҷаҳонии журналистони варзишро таҷлил менамояд. ид муборак, ҳамкасбони гиромӣ.